Ана Тӯпланг ҷон, ту бояд ки ҳатман зан бигирӣ, бачам. Зан? Ҳа, бояд зан. Ман бояд зан бигирам? Ҳа. Немаш ки ҳамун зан маро бигирад. Кори дунё ҳами хелияй. Ман бояд бигирам? Ҳа. Хай, хай, хай. Ҳа. Ана ту зан бигир, ана ман хиёл мекунӣ ки зан гирифтагӣ ва худаш туро мегирад. Ҳо? Ҳа. Ҳа, ҳа. Чӣ хели зан бигирам акл? Ина Медонӣ чӣ хели зан бигӣ? Ҳа. Як зане бигӣ ки ақлаш ай ақли туро зиёдтар боша. Ақл зиёдтар боша? Ҳа. Ана донишиш ай дониши туро зиёдтар боша. Ана бо бизебишам ай бизебии худту бизебтар боша. Мана охи як зане бигӣ ки туро як кама как адабу рафтору этикаву эстетикаро бифаҳмоната. Фаҳмидам. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Нигаҳ кун. Фаҳмидам. Нигаҳ кун. Лабай, Не ки- бача. Не ки- Раҳмат, раҳмат, бачам. Оғо, ин рӯз ман шаҳр намерам, бачам. Саломат бошӣ, роҳи сафед. Ана гӯш кун, бачам. Як зане бигӣ ки бояд тарзи либоспӯширо туро ёд бития. Мисол, ина тоқии даридагита алиш кана. Ина тамоми халқи дунё мегӯянд ки Тӯпланг фақат спортивкаи зард мепӯшад, дига либос надорад ки ҳами спортивкаша алиш кана. Ал духтари мефаҳмидагӣ боша, масалан, ба ақл боша, шаҳрӣ боша, бисёр дидагӣ, ана ҳами спортивки зарди турам алиш мекуна. Фаҳмидӣ? Аку ма ай гуфти худут, Ҳа. ота, духтари қишлоқӣ бигирам хубан ё ки духтари шаҳрӣ? Аку, бачам, духтари қишлоқиву шаҳрӣ қариб ки фарқ надорад, дар меҳру муҳаббату ҳусну ҷамол як хеланд. Не ки ана, бачам, духтари қишлоқ гову гусолашу монда тира нигоҳ мекунад. Яъне калати кор. Фаҳмидам, фаҳмидам. Ана духтари современный боша зура, шаҳрӣ, ҳа? Ана шаҳрӣ ва гову мол надора, тамоми диққатшо дар ту равона мекунад. Ши. Ана Ши. мисол. Ана ку, ота, Лабай. бугӯ ки ба мо духтари қишлоқиро ай шаҳрӣ чӣ хели фарқ мекунам? Шуд. Масалан, якта ана, якта нишонаи асосии духтаре ки супер шаҳрӣ. Хоб, хоб. Дар духтаре ки супер шаҳрӣ дар парии даҳанаш сигарет дора. Шаҳрӣ, современный. А духтаре ки қишлоқӣ чӣ? Духтари қишлоқӣ дашта дандонковак дора. Ши, дандонковак. Ин нишонаи ки дарро фарқ карда метонишона. О, ота. Лабай. Уну ҳамун духтаре ки гуфтагид, уну духтаре ки шаҳрида дохил меша, чӣ боша, ин кичокида дохил меша? Пари даҳашта сигарет дора. А, сигарета духтаре ки шаҳрия. Супер современныйш ин ҳамияй. Чӣ кор кунам, ота? Бара дарров рақатиш як чақчақ ку, гав бизан, дилшо биёв, ҳами зани ту, ҳами зани ту шиданаш розӣ шуво ку. Ма дарров хостгорӣ мерам, бачам. Э, ота, э, биё, ту бирқитиш гав зан. Охи, ма зан дорам. Ай, ши, чи, чи. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шинос намешӣ? Ма зангирим, духтарак, духтараки шаҳрӣ, а шинос намешем? Номи мо Тупаланг. Ма зангирам, зангир. Э, хай, шиносам нашуди, майлаш, биё, ақаллан ҳамин сигарета гирон кунам. Хай, дафшай миҷа. И чупа-чуп кай. Сомонаи Душанбе Лайф ҳам қадами шумост. Ба канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар шавед. Дастгирии шумо пешравии мост, пешравии мо хурсандии шумост. Пас бо мо бошед.